21 декабри соли равон маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар иҷлосаи 75-уми худ лоиҳаи қатномаро таҳти унвони Конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба бознигарии миёнамуддати фарогири ҳадафҳои 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 ки аз сӯи Тоҷикистон ва Нидерланд бо ҳаммуаллифии аксарияти мутлақи кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид 190 давлат пешниҳод шуда буд, қабул намуд. санади мазкур ки бо қатномаҳои қаблии маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид роҷеъ ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 такя менамояд, таъкид мекунад ки захираҳои обӣ барои рушди устувор ва аз байн бурдани фақру гуруснагӣ аҳамияти ҳаётӣ доранд. қатнома ҳамчун бо нигаронӣ зикр менамояд ки тағйирёбии иқлим аз омилҳое мебошад ки метавонад ба шиддати норасоии об дар саросари ҷаҳон сабаб шавад ва дар ин росто зарурати таҳияи роҳбурдҳои созгорӣ ба тағйирёбии иқлимро барои ҳалли мушкилоти марбут ба об таъкид мекунад. дар шароити ҳамагирии бемории коронавирус COVID-19 қатнома аҳамияти истисноии оби ошомидании бехатар ва васоили беҳдоштиву гигиениро барои талошҳои ҷаҳонӣ дар таҳким ва таъмини дастрасии ҳамагонӣ ба хидматрасониҳои тандурустӣ эътироф мекунад. дар бахши амалиётии қатнома қарор дар бораи аз 22 то 24 марти соли 2023 дар Нью-Йорк баргузор кардани Конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба бознигарии миёнамуддати фарогири ҷараёни татбиқи ҳадафҳои 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 таъкид гардида пешниҳоди ҳукуматҳои Тоҷикистон ва Нидерланд бобати мизбонии муштараки ин конфронс мавриди истиқбол қарор гирифтааст. шоёни зикр аст ки дар ҷараёни Конфронси Созмони Милали Муттаҳид 2023 қарор аст дар баробари дигар мушкилоти марбут ба захираҳои об ба рушди устувор ва мудирияти якпорчаии захираҳои обӣ ҷиҳати ноил гардидан ба ҳадафҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва муҳити зистӣ татбиқ ва тарғиби барномаву тарҳҳои марбута, инчунин таҳкими ҳамкорӣ ва шарокат дар ҳама сатҳҳо ба манзури мусоидат ба татбиқи ҳадафу вазифаҳои марбут ба захираҳои обӣ, аз ҷумла ҳадафҳое ки дар рӯзномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба рушди устувор барои давраи то соли 2030 бостоб ёфтаанд, таваҷҷӯҳи бештар зоҳир шавад. қатнома аз раиси маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бори дигар дархост мекунад ки дар Нью-Йорк дар соли 2021 нишасти сатҳи баланди якрӯзаро бобати татбиқи ҳадафу вазифаҳои марбут ба об баргузор кунад. қатнома ба кишварҳои узв, ниҳодҳои дахлдори Созмони Милали Муттаҳид, муассисаҳои тахассусӣ, комиссияҳои минтақавӣ ва созмонҳои дигари низоми Созмони Милали Муттаҳид, инчунин шарикони дигари дахлдор, аз ҷумла бахшҳои хусусӣ тавсия медиҳад ки ба мусоидат ба бознигарӣ ва иҷрои барномаҳои 10-сола аз ҷумла аз тариқи зарфиятсозӣ ба манзури кӯмак ба татбиқи рӯзномаи 2030 идома диҳанд. бояд зикр кард ки Конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба бознигарии миёнамуддати фарогири ҷараёни татбиқи ҳадафҳои 10-солаи байналмилалии амал метавонад заминаи муҳим ва ба мавқеъро барои баррасӣ ва мубодилаи афкор дар мавриди доираи васеъи масъалаҳои марбут ба об фароҳам оварад ва идомаи сазовори нахустин Конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба захираҳои обӣ ки соли 1977 дар Мар дел Платаи Аргентина баргузор шуда буд гардад. бешак қабули қатномаи мазкури маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид гувоҳи эътирофи аҳамияти ҷаҳонии ташаббусҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи об аз сӯи ҷомеаи байналмилалӣ аст. иброҳими Неъмат, Саъдии Мирзо, Хабар.